мошини боркаши тамғаи портер ки ба бародарон фаррух ва абдувосит амакуфо ду сокини шаҳраки шуроб тааллуқ дорад рӯзи 16 сентябр ҳадафи ҳамла қарор гирифтааст. ба нақли онҳо ин додару ако он рӯз бо шунидани садои тиру тӯб ба кӯмаки аскарон рафта буданд ва мехостанд захмиёнро ба бемористон интиқол диҳанд, вале баъди чанд лаҳзаи он ҷо қарор доштан шоҳиди таркишӣ сахт шуданд. ҳамон дар вақти ҳодиса ман дидам ки мошини акам таркиш ёфт. баъд дидам давидам шуни ҳамашон ки акам ки захмӣ шуд. гуфтам давида рафтам ки дар ҳамон ҳодиса унҷа рафтам ки солдатҳо ҳамаш ҳар тараф хоб буданд, раненои вазмин буданд, ҳамашон як нафараш мурдагӣ буд. қитман бо ду нафари дигар гражданский буд. дар атрофи мошини ман 6 нафар захмӣ шуданд. дуташ ҷош ба ҳалок шуд, дигарош ҳолати вазники бурда мо расондем. бачаҳо ҳамашон мошини худумо кутид, гражданский мошин кутид, бурда расондем. бародарон дар он ҳодиса осеби равонию ҷисмонӣ диданд. ҳама ҳолати мошин ба раненои вақти бор карданда бо як снаряди дига омада зад. вақте ки мо мошино раненои бор кардсозагӣ монда, ман вақти дара шуданамда таркишӣ ёфт. соҳиби мошин мегӯяд баъди ин ҳодиса навори ҳамла ба нақлиёташро аз шабакаҳои иҷтимоӣ марбут ба кишвари қирғизистон дидааст. вай бо тасдиқи нишонаҳои мавқеъгирии мошинаш ва манзараи атрофи он мегӯяд онҳоро тариқи паҳбод ё дрон аз боло мавриди ҳадаф гирифтанд. минтақашу гирду атрофи мошини ман чӣ гум ҳами ящикое ки снаряда холи шудагӣ буд разбросане буд, мусор бояш территорияда сам пишчам бетераш буд. як тир мошини мана задам, баъди чанд дақиқаш бетера задам. Ракетные системы залпового огня. содиқ имомӣ муовини вазири корҳои хориҷии тоҷикистон ҳам шоми 19 сентябр дар як мулоқоти кӯтоҳ бо намояндагони корпуси дипломатии муқими душанбе аз зарбаи паҳбодҳо ба деҳаҳои марзӣ гуфт. вай ҳамзамон афзуд ки қирғизистон ба фарқ аз тоҷикистон нерӯҳои изофӣ ва аслиҳаи сангинро дар наздикии марз истифода бурд. اصول غیر انسانی استفاده شده است. ما عملکرد نظامیان قرقیزستان را نقض معیارهای حقوق بشر می حسابیم، زیرا آنها نه تنها انشاءات نظامی بلکه خانه‌های مردم عادی و خط برق و علاقه را هدف گرفتند. یک نکته را مخصوص ذکر می کنم که چندین مکتب تخریب شده و مسجد مورد حمله بی سرنشین ها قرار گرفته است. мақомоти қирғизистон ин иддаои тарафи тоҷикистонро рад ё тасдиқ намекунанд, аммо вазорати корҳои дохилии тоҷикистон ҳамлаи рӯзи 16 сентябр ба масҷиди овчиқалъачаро кори паҳбод ё бесарнишинҳои тарафи ҳамсоя меномад. дар он ҳамла зиёда аз 10 нафар кушта шуданд. хабарҳо аз корбурди дрон ё паҳбодҳо аз тарафи қирғизистон дар ҳоле садо медиҳанд ки душанбе ва бишкек ҳанӯз 2 моҳ пеш гуфта буданд дар бораи истифода накардани онҳо дар даргириҳои марзӣ созишнома имзо карданд. фарзон муҳаммадӣ, радиои озодӣ, шаҳри Исфара.